ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хуросонӣ. Инак чӣ хеле ки мебинед шумо, оғилчаи мо холӣ шуд. Молоро шукри худо бурдем, имрӯз фурӯхтемшон, ҳамашона ҳам мошин фуровардем, гирифтаншон. Бисёр дӯстон ва бародарон хоҳиш карда буданд ки мақсад молоро фурӯхтен, мақсад чӣ қадар фоида кардем, чӣ расход кардем, ба мо мақсад як навор кунед. Хостем имрӯз ҳамон навора кунем. аз ҳамин харидигимон чанд сум харидем, моло ба мо чанд сум ғалтид ва чӣ қадар мо расход кардемшон барои хӯрдану ҳама чизшонда расход кардем ва чӣ қадар дигар мо фурӯхтем молоро, чанд сум ба мо тоза монд. Қариб ки 6 моҳ ман нигоҳ кардам ҳамёнавара, мақсад бастагӣ будамшон кар мекардам. дӯстони азиз, навори моро пайгирӣ кунед, то охирша тамошо кунед, чанд сум тоза дар мо фоида монд ва мо барои шумо як навор мекунем. рафтем дӯстони азиз. Инак дӯстони азиз, ҳисоб кардан сар мекунем. Мана якум мол, дуюм, сеюм, чорум, панҷ, шаш мол хардагӣ ҳастам. Мана ҳисоб мекунем. дуташ 1862 сомону 50 дирҳами харидагӣ ҳастам. ҳозир ира ҷамъ мекунем. 1862.5 зарби 2 плюси манай сеюм ва чорум гӯсфандмона гирифтагӣ ҳастем. Ана тамошо кунед дӯстони азиз. 1825 сомонӣ ҳамаш дар ҳамиҷа ҳаст. Ина якум дуюм мола як рӯзда гирифтагӣ ма ҷумъа бозори Ронтепа, дуюм мола, сеюму чорум мола якшами бозори ноҳияи Хӯросон уялӣ гирифтагӣ ҳастам. Як нафар 1825 сомонӣ гирифтагӣ ҳастам. ирам плюс 1825 зарби 2 анаку боз плюс мекунем. анаи чорташи дӯстони азиз, панҷуму шашума якта гирифтагиам. ана панҷумша 1720 сомон гирифтагӣ ҳастам. ира плюс мекунем. 1720 сомон боз плюси анаи шашумша. ина дӯстони азиз, и гӯсфанди шашумша қариб ки як моҳ баъд дӯшт гирифтагиам. ина ҳамаш числоаш кати ҳастай. қариб ки як моҳ баъди и панҷта гирифтагӣ ҳастам. 1860 сомон. мақсад ҳамаи ҳамёро ман ҳамун раҳпулию расходе ки дар ҳамун то хона омаданаша ҳисоб кардагиам. мақсад ҳамаш ҳамун қати ҳисоб карда истодам. 1860 сомон. ира мезанем дӯстони азиз. 1860 сомон баробар дӯстони азиз 6 гӯсфанди мо тоза то хонаро омадагӣ ҳастай. 10955 сомон. ира баровард мекунем. наиҷана менависем ки гӯсфандоро харидем. ина дӯстони азиз навистем иҷада. анаку ҳамин 10955 сомона тақсими 6 мекунем ку андар якдигар мода чанд суми ҳамин моло ғалтидагӣ ҳастай. мода дӯстони азиз 1825 сомонӣ ғалтидагӣ ҳастай. ҳамин моло 1825 сомон 1826 сомонӣ ҳисоб кунем мешавад. инак дӯстони азиз, мо ҳисоб кардем гӯсфандо то хонаро чӣ қадар сум ғалтид. анакнун расходша ҳисоб мекунем дӯстони азиз. аввал расходи мақсад доруворие ки ман харидиму мақсад истифода бурдагӣ ҳастам шона. мақсад табобат кардагиам барои мақсад хӯрондан. ина ҳисоб мекунем чанд сомон шудагӣ ҳастай. итокша мебурем. ман ҳастай
40 30 мақсад 40 сомода вермак гирифтагим, кирмиҷигар гирифтагим. мақсад бо кирмиҷигар бо тамом шудга бо гирифтагим шуно мақсад ана витамин гирифтагим. ҳами чанд намуд дорое гирифтагим. ҳамаш дӯстони азиз навиштагӣ ҳасту ки мақсад чандта гирифтагим. нами ҳама инамёро навиштагӣ ҳастум. ҳозир ҷамъ мекунем ҳамаша дӯстони азиз. дӯстони азиз ҳаминоро ҷамъ кардум. 293 сомонӣ шуд. 293 сомонӣ ҷамъбаст. ҳами табобате ки мисол дорворӣ барои ҳами гӯсфандон ман харидагӣ ҳастум. ҳамаша мақсад навиштагиюм. ина итоқша бировардем. 293 сомонӣ. анакнун дӯстони азиз анаку ҷарма алаф чизе ки гирифтагиюм ҳамера мақсад иноram ҷамъ мекунам. чӣ қадар харид кардагӣ ҳастум ҳисоб мекунем дӯстони азиз. харидагӣ ҳастум ҷарма мана ҳаста дӯстони азиз 60 кило гирифтам. мақсад якбора гирифтагӣ несту. мақсад кам гирифтагӣ ҳастум. фақат камтар омада қиматтар ғалтагӣ ҳастай. барои ҳамин сабаб ба хайре иншоалло. юнушқа гирифтагиюм 70 пресс бо айдамош мисол бо як-дута охир расидагӣ нест. бо харидагӣ ҳастум. ҳамаи ҳамеёро дӯстони азиз ҳамин муддате 6 моҳе ки мисол хурдагӣ ҳастанд ҳамаи ҳамеро чӣ қадаре хурдагианд ҳамаҳоро ман навиштагиюм дӯстони азиз. мақсад харидагиюм зиёдӣ кардагианд ор навиштагӣ нестум. чие ки хурданд то охири ҳамин мисол фурӯхтанд ма ҳамаҳоро навиштагиюм дӯстони азиз. ҳозир плюс мекунем ҳамаша. ина дӯстони азиз шумо худтон дидестудем маълумай иҷода 1120 сомонай. мақсад кадоме агар бо ҳисоб куна мақсад маълумай ина иҷода дӯстони азиз фаромӯш накунед. инеро ма 1810 сомон кардагӣ ҳастум бо 70 сомон. мақсад пули раҳпули пресса. ира бо як бори дигам навистагиюм. ира мақсад куркунӣ хубтар мешавад. ман ира ҷамъбаст кардагиюм. як бори дигам навистагиюм. амира хат мезанем дӯстони ира мақсад ҳисоб неста. ҳамин мисол пресс 70 донаш ба раҳпулиш ама 1810 сомон шудагӣ аст. ҳозир ҳамаша мебарорем итоб кушад дӯстони азиз. плюс 380 плюс 323 сомон плюс 323 сомон гандум гирифтагӣ ҳастум. ҷарма карда задагиюм 98 килограмма. 20 сомонӣ барои ҷарма задагиюмшон 40 сомон ду бор. мақсад ду лимча гирифтагиюм ду бор бурдагиюм 40 сомон ира мезанем. плюс 290 плюс 55 кило кунҷорам инода ман якҷоӣ кардагӣ ҳастум 245 сомонда. 245 сомон плюс дар охир дӯстони азиз пресс ман иҷода харидагӣ ҳастум. бо дар хона буд алафҳои ки мақсад аз замин дравидем тахминан дута дига пресс задагиюм. иҷода мақсад харидагӣ менавиштагӣ ҳастум. аз хонарам мисол ду прессига плюс мекунам. мақсад 50 нею 100 менависам. ира дӯстони азиз плюси 100 сомон плюс не плюс не баробар. ина дӯстони азиз 5227 сомон мақсад хӯрокашон фақат шудагӣ ҳастай. фақат хӯрокашон 5227 сомон. инам менависем хӯрока 5227 сомон. анакнун дӯстони азиз
ҳамеро ҷамъбаст мекунем. мо ҳамин қадар мақсад расход кардаги ҳастем дар гӯсфандо. ҳозир ҷамъбаст мекунем. 2955 293 5227 сомон. 5227 сомон баробар. дӯстони азиз, ҷамъбаст дар ҳамин гӯсфандо аз харид то фурӯхтанам ҳамин қадар расход кардем. 16475 сомон. акнун ҳамина дӯстони азиз тақсим мекунем. тақсими 6. дӯстони азиз, гӯсфандо дамо ғалтид 2745 сомон. 2745 сомони ҳар якташ ба хурданшон. 6 моҳе ки ман хӯрондум ҳаминора, 6 моҳ зиёдтар, ҳамин қадар хӯрдагиан, мақсад дар ман ҳамин қадари ғалтидагӣ ҳастанд. агар мақсад хӯрокша холӣ ҳисоб кунем, инаиша баробар мекунем хӯрокша 293 плюси 5227 сомон. 5227 сомон баробар тақсими 6. 920 сомони ҳар яктаи ҳами дар 6 моҳ хӯрдагӣ ҳастад. дӯстони азиз, мақсад нави токша бировардем ки мақсад чанд сомӣ моло ғалтидагӣ ҳастад то фурӯшмона расходмон бигем. акнун дӯстони азиз, мо моло фурӯхтем. ҷамъбаст 23000 сомону 210 сомон. мақсад наличи пул ҳамин ғалтид 100 сомони дига раҳпулӣ додем. 23110 сомон монд. дӯстони азиз, ҷамъбаст расход 16475 сомон. 16475 сомон ба хариду расходе ки кардем дар ин моҳ. акнун дӯстони 23110 сомон мода тоза мақсад пул ғалтид. акнун пули ира минус мекунем. Пули мақсад расходе ки мо кардем 16475 сомона минус мекунем. 16475 сомон минус баробар. дӯстони азиз, мода тоза анҳамин монд 6635 сомон тақсими 6. дӯстони азиз, диден 1105 сомон тоза мақсад мода фоида монд. ина дӯстони азиз, шумо хоҳиш кардем, ина мо баровардем 6 моҳе ки мо меҳнат кардем. ина дӯстони азиз, боқӣ дар амони худо бошед. дӯстони азиз, дар канали мо меҳмон бошен, обуна шударо фаромӯш накунен. иншоаллоҳ боз наворҳои моро интизор бошен. хайр, то наворҳои оянда. акнун мо иноро ки мақсад ҳамаша ҳисоб карда ки баромадагӣ ҳастем, боз барои шумо боз як бори дигар ҳисоб кардем. хайр, дӯстони азиз, худо нигаҳбон.